Ссылкаи сарпарасти модда комментария закрепить, когда гайяк X скинем. Салом алейкум ба ҳама касое ки тамошо кардесин инавора Шон ТЖ, то есть Шон МС қатитона дар канали Шон ТВ. По привычке Шон ТЖ гуфтестам канал донуфташ так гуфтем. Бисёри бачако присидаги будан ки репои навкай меша ё ки мо саволомона дар куҷо роӣ кунем. Нами инстаграме ки дидестен дар инамиҷа нишон додестам инстаграмда метонен роӣ кунен. Неки бачаҳо шумо илтимос ба забони тоҷикӣ дар инстаграм ман намешинам. Баъде ки уҷа навистен ҷавобтон намета, фақат видеоро копия мекунад. Тамом бародаро ба мисол хафагиву қаҳра ноз нашава. Чи ажидат менайма пешакӣ мегуфтам ки скоро ду тема история меброя. Акай санатлое ки дар бораш мо репондем дар бораи айзанаши доштаги ба дамора мехоста дим киша пешкаши мухлисо куна, яъне ки ҳаёти хиша дим бора давомша мехоста бишнава. ва чира бо гуфтанем ки акай алишера ҳисор ки дар сезоа история ё мешава. Ба як реп дига мо дар камтар гарини қинмон ғалтидеста мирем, неки ба ҳар сурат мо бояд амира бихонем дар бораи дыхтаракҳои ғариб. иншоалло ки ҳаракат мекунем дыхтаракҳое ки ғариб мемонанд. Хотя ман маълумот надорам оиди ҳамин темо чӣ гапа чӣ гап нест. Агар бошадам дыхтаракҳое ки дар ғарибӣ комментарияда бинависам чӣ хеле ҳаётай бо хубтар мешава. Хай донистани ман хубай мақсад камтар маълумот бигирем, бори ки мо вообще умуман намедонем чӣ бинависем. Хай пацанура мефаҳме ки саҳирагала мераванд айпаи зиндагӣ ва айпаи зангириву коробору фикри падару модар қатӣ. А дыхтаро хай қиз набаранд мисол шукуни дама намедонем чӣ ба мераванд. Хай медонем ки вазбинии ҳаётай бо хай камкам шуқӣ мекунем қатитоно, леки ба ҳар сурат точно маълумот надорам. Ба ҳамин хотир дыхтаракҳо апо хоҳаро кадоме ки бошен дар ғарибӣ чӣ рӯзо гузарондестен, чӣ хеле истусу вобши амира мада камтар маълумот битен хуб мешава оиди ҳамин чиз. ва аз саволотона дар инами инстаграм ба тариқи видео роӣ кунен. Видео дарозиш 1 минут зиёд набоша бачаҳо. дар дасти додар места 15-16 видео ҷамъ шид автоматик адвеча роӣ мекунем. ҳамаи бародаро дар навор қадима мухлисон чақчақ мекунанд. чӣ гуфтанем зинда бошен, сарбаланд бошен. дар поён номи Аҳмади Лексус комментария дар селка закрепиткаги селкаи хуба бачаҳо будроин амуҷа дар шумо мо дар регистратсия дар кор тамом камкам амуҷа регистратсия кунем, камкам гапчапҳои кунем. мода хубайда зиндаву сарбаланд бошен. бо иншоалло рӯзи 14 феврал қатъи рӯзи бек дар қирған кохи театри нав дар консертай рӯзи 14 соати 2 марҳамат ҳамат биёен. хай бо мебинем чӣ гап меша. иншоалло ки нави гарибо тайёр мекунем ба 14 ягон трекаҳои нав қатъ меброем. ҳамин гап чап буд ҳозираш рафтем шумо да расонем. нами основной сабаб видео кардани мо инами инстаграме ки дидестен намира нишон додам буд шумо да. а так салома бошед.